технологияҳои муосир дар электроэнергетика ва саноат. Ин унвони конференси сеюми илми амалии ҷумҳуриявӣ буд, ки дар донишкадаи политехникии Донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи Муҳаммад Осимӣ баргузор гардид. Дар он намояндагони нерӯгоҳи барқии обии Қайроқум, ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди ҷавонӣ, филиали ҷамъияти саҳмии кушодаи шабакаҳои интиқоли барқ дар шаҳри Гулистон ва Хуҷанд иштирок намуда барои пешравии соҳа таклифу пешниҳодҳои судманд доданд. Следующее – это межгосударственное сотрудничество в области электроэнергетики со странами Центральной Азии. Энергосистемы, чем крупнее, чем дешевле там электроэнергия. Это связано с тем, что не нужно каждой стране организовывать свой резерв мощностей, который проставить в течение года. Достаточно для 3-4 стран сделать один единый резерв. Кроме того, значит, между станциями идет специализация. Кто-то специализируется на регулировании частоты, кто-то на покрытии базиса нагрузки, кто-то на пиковой нагрузке. И когда все вот эти энергосистемы, которые работают, и тепловые, и гидроэлектрические станции работают в одной системе, себестоимость производства электроэнергии, она очень сильно снижается. дар баромаду маърузаҳои олимону устодон таъкид гардид, ки муҳимтарин дастовардҳои соҳа то имрӯз ин мавриди истифода қарор гирифтани иқтидорҳои нави тавлиди нерӯи барқ ба монанди нерӯгоҳҳои барқии обии Сангтода-1, Сангтода-2, маркази барқу гармидиҳии Душанбе-2, сохтмони зеристгоҳҳои барқии 500 кВт, Душанбе 500, Сухт 500, дастгоҳи тақсимкунандаи пӯшидии элегазии 500 кВт дар нерӯгоҳи барқии обии Норак, дастгоҳҳои тақсимкунандаи пӯшидии элегазии 220 кВт дар нерӯгоҳи барқии обии Норак ва нерӯгоҳи барқии обии Қайроқум, хатҳои интиқоли барқии Лолазор Хатлон, Тоҷикистон Афғонистон, Хуҷанд Айнӣ, Қайроқум Ашт, Қайроқум Суғд ва Айнӣ Рӯдакӣ ба масофаи умумии 565,8 км ба шумор меравад. با ساحه تکنیک و تکنولوژی علاقمند بوده، در آن تطبیق تکنیکی علم با وجود آوری تکنیکی نو و قانعکنانی طلبات تکنیکی جمعیت روانه کرده شده است. дар қисмати дуюми кори конференс дар бахшҳои энергосарфа ва технологияҳои муосир дар саноат ва рӯзгор, муаммоҳои устувории обию энергетикӣ, дурнамои истифодаи энергетикаи гармоӣ ва тамоюлҳои муосир, омода намудани кадрҳои муҳандисии ихтисосҳои электроэнергетика ва электротехника дар шароити муосир 75 мақолаҳо шунида шуд. Ҳамчунин иттилоъ дода шуд, ки саҳми донишкадаи политехникӣ дар омода кардани кадрҳои соҳибтахассуси соҳаи барқ хеле назар аст. иттилоъ дода шуд, ки давоми 10 соли охир дар зинаи бакалавр зиёда аз 1500 нафар, зинаи магистратура 140 нафар ва зинаи докторантураро 12 нафар хатм намуданд. Ин мутахассисон ҳоло дар корхонаҳои истеҳсолӣ ва шабакаҳои барқи вилоят ва мамлакат бо муваффақият кору фаъолият мебаранд. гузориши Фарзона Шамсиева, Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.